омадани фасли баҳори нозанинро қабл аз ҳама бонувон интизорӣ мекашанд, зеро ин мавсим бо зебогию рангорангиаш дар дили пиру барно нишоти зиндагиро аз нав бедор менамояд. ин аст ки бонувон низ ба мисли табиат дар ин айём ҷомаи нав ба бар мекунанду бо рангорангии куртаҳои атласу адрас, чакан, гулбаст ва дигар либосҳои шинаву зебанда ки ёдгоре аз ниёгонанд, ба табиат ҳусни дигар зам мекунанд. он гулҳои баҳорие ки ҳаст ба ана ҳамон либосҳои тоҷиконаи мо мепӯшем шабоҳати зиёд дорад, яъне ки ба ҳамоҳанг ҳамрангӣ дорад. Либосҳое ки бонувони мо ба бар мекунанд, махсусан гулҳои баҳорӣ дар он либосҳо инъикос ёфтаанд. бо омадомади фасли баҳор чӣ ки ба ҳамагон маълум аст, тамоми мардуми тоҷик сар карда аз муассисаҳои то мактабӣ то муассисаҳои олии касбӣ ҳама либоси миллии тоҷикиро ба бар мекунанд. ин ҳам бошад ин эҳё кардани фарҳанги тоҷик, расму оинҳои тоҷик ва зебогиву назокату нафосати занони тоҷикро пеши рӯ меорад. баъзе бонувоне ҳастанд ки ҳангоми суҳбатҳо аён мегардад ки тезтар фасли баҳор гардаду ана ҳамон сардиҳои зимистон яктарафа шавем, яъне ки либоси сабуки худро ба бар кунем. беша гуфта метавонем ки ҳангоми фасли баҳор яке аз идҳои байналмилалии мо ҷашни наврӯз аст ки дар он ҳатман хоҳ нохоҳ ногуфта ҳар як бону бо таби баланди завқхур либоси миллӣ аз қабили атласу адрас, гулбаст ва чакани барои дар сатҳи баланд сазовор гирифтани ин наврӯзи оламафрӯз тайёрии ҷиддӣ мебинанд. шурӯъ аз оғози фасли баҳор бо як таъби болида либоси миллиро ба бар менамоям. ба ман бештар либосҳои миллӣ духти тоҷиконаи чакан ва ҳамзамон атласи зебои хуҷандӣ бисёр мақбул аст. ин албатта зеби тоҷикона дорад ва бонувони мо аз азал зебопарастанд ва арҷгузор ҳам ҳастанд ва ин як иқдоми ниҳоят хубе аст. беҳуда ҳам намегӯянд ки тарбият аз оила сар мешавад. мо агар дар оила тоҷикона ҳарф занем, тоҷикона пӯшем, тоҷикона дастархон ороиш диҳем, фарзандони мо ҳам аз мо меомӯзанд ва мо бояд имрӯз занону модарони тоҷик вазифадор ҳастем ки он ҳунару он меросе ки аз аҷдодон ба мо ба мерос мондааст бегазанд ба наслҳои оянда ба мерос гузорем, зеро ки фарҳанг ин ҳастии миллат аст. иқдоми тоҷикона мепӯшем низ маҳз дар амин мавсим ба хотири ташвиқу тарғиб ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, хосатан либоси тоҷикӣ ки як ҷузъи фарҳанги миллӣ ба ҳисоб меравад, ҷараён мегирад. пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 28 декабри соли 2024 ироа гардид, як нукоти хеле муҳимро қайд намуданд ки занон эҳёкунанда, ҳифзкунанда, нигоҳдоранда ҳастанд ва дар ҳақиқат дуруст қайд намуданд ки имрӯз мо пеш аз ҳама бояд ки он анъанаҳои неки аҷдодие ки аз модаронамон, аз гузаштагонамон ба мо мерос мондаанд, мо бояд онро ҳифз намоем, нигоҳ дорем ва ба наслҳои ояндаи худ аз худ чизеро тавонем ки мерос гузорем. аслан ин либосҳои миллӣ аз аҷдодони мо ба мерос мондааст, яъне ин гувоҳи он аст ки миллати мо аз азал бо фарҳанг буданд, дорои арзишҳои баланди миллӣ, урфу одат, анъана ва либоси миллӣ низ яке аз рукнҳои арзиши миллӣ ба ҳисоб меравад ва пост доштани он вазифаи ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. баъзе ҷавондухтароне мебинем ки мисол ба бегонапарастӣ рӯ меоранд, лекин дидан баробар ба чашми ҳама аён мегардад. ё ин ки хоҳ нохоҳ як калонсолтар ё ин касе ки маърифати баланд дорад бо як чашме менигарад ки дар он пур аз суханҳое ҳаст ки чӣ шуда бошад ба ҷавонони мо ки имрӯз либоси мо истода ба дигар либос бегонапарастӣ менамояд. ин як зарбаи
ба тарзи либоспӯшӣ бонувони тоҷик мегардад. мо бояд ҷавондухтарон ҳеҷ вақт фаромӯш накунем, ки мо фарҳанги ғании гузаштаи дур доштем ва хоҳем инро ба наслҳои оянда расонем. ин худ фарҳанги баланди либоспӯшӣ, тарзу гуфтори рафтори мо мебошад. дар вақти ҷавониҳои мо рости гап либос ҳам набуд. дар магазинҳо ягон мато набуд, либос набуд. як киртаро чанд қадар мепӯшиданд, бо мо аяпомон, бо ура бо калта мекардем, бо мо мепӯшидем. бозир ира бибин, ҳама бозорҳо пури мато шидааст. соли ҳафтум аст ки дар сатҳи ҷумҳурӣ аксияи тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ мегардад. шурӯъ аз 1 март то охири моҳи май ин аксия дар тамоми вазорати идораҳо, ташкилоту муассисаҳо новобаста аз шакли моликияташон ин аксия роҳандозӣ мегардад. як натиҷаи хуб ҳам дода истодааст. имрӯз чӣ қадар духтаракон аллакай рӯ овардан ба атлас, рӯ овардан ба адрас, рӯ овардан ба ана ҳамон шоҳиву гулбасту либосҳои миллие ки мо доштем, яна аллакай имрӯз хоҳишмандҳо зиёд ҳастанд. имрӯз талабот низ ба либоси миллӣ зиёд гардида истодааст. имрӯз чӣ қадар духтарони мо бубинед, аллакай ҳамон нафаре ки аллакай либоси атласро ба бар мекунад ва аллакай ба як духтари ҷавон як ҳусни дигар, таровати дигар мебахшад. ин ҷиҳатҳоро ба назар гирифта вазорату идораҳои дахлдор бо мақсади риояи тарзи дурусти либоспӯшӣ ва тарғиби либосҳои миллӣ дастурамали либосҳои тавсиявиро барои духтарон ва занони тоҷикистон нашр ва ба шаҳрвандони мамлакат пешниҳод намуданд. дастурамал хусусияти тавсиявӣ дошта бо мақсади ба танзим даровардани тарзи либоспӯшии миллӣ пешниҳод гардидааст. дастурамали тавсиявии либоси миллӣ барои занҳо вобаста ба мавсимҳои сол ва фаслҳои сол ва вобаста ба сину сол барои занон пешниҳод гардид, пешниҳоди умум гардид. ҳамаи бонувон, занон, модарон яъне либосҳои миллӣ ба бар кунанд, аз ҷумла аз матоъҳои атласу адрас, чакан ва албатта ин ҳам зебандаи миллати тоҷик аст ва дар ин рӯзҳои ҷашнӣ аз хориҷи кишвар низ меҳмонони зиёде ташриф меоранд ва ин яке аз нишонаҳои он аст ки дар ҳақиқат миллати тоҷик соҳибтамаддун аст, арзишҳои баланди миллӣ дорад ва либоси ягонаи миллии худро дорад ва мо бояд ки ба ин арҷ гузорем. ва махсусан имрӯзҳо мо мисол миёни бонувон назар меафканем. баъзе сохторҳое ҳаст ки либосҳои онҳо яъне ки низомӣ бонувони мо баробари мардон ки хизмат ба ватан мекунанд, онҳо махсус либоси худро доранд. яъне ки дар идорау коргоҳи худ ҳангоме ки ворид мегарданд, бояд тибқи талаботи ҳамон корхона яъне ки ойннома либос ба бар намоянд. ва дигар сохторҳое ҳаст ки мисол либосҳои тавсиявии худ дар корхона, дар идораҳо ба бар менамояд, яъне ки формаи ягона гуфта байни марду маъмул аст, ба бар мекунанд. ҳатман дар либосҳои онҳо мо як нақшу нигори миллии хешро мебинем. дар дастурамали мазкур низ омадааст ки либоси хизматчиёни давлатӣ бояд чӣ гуна бошад, либоси соҳаи маориф бояд чӣ гуна бошад, либоси корхонаҳои санъатӣ бояд чӣ гуна бошад, либосҳои ҳатто либосҳои рӯзмаррае ки ба сайру гашт мебароянд бояд чӣ гуна бошад. яъне ки дар дастурамали мазкур бар аъло нишон дода шудааст ки имрӯз либоси ҳар як нафари мое ки имрӯз ба бар менамоем бояд ки чӣ гуна бошад. айни замон дастурамали мазкур дар ҳамкорӣ бо вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар таҳрири нав мо яъне ки корбарӣ кардем ва айни замон барои мувофиқа ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намудем. аз натиҷаи таҳлилҳо муайян гардид ки сол ба сол яъне таваҷҷӯҳи махсусан бонувон, гулдухтарон ва занон ба либоси миллӣ зиёд гардида истодааст ва бегонапарастӣ яъне каму беш аз байн рафта истодааст ва мо бояд албатта симои тоҷиконаи худро яъне бо муаррифӣ гардонем ва ба ҷаҳониён мо муаррифӣ созем ки мо дар ҳақиқат дар баробари арзишҳои баланди миллӣ, забону дигар арзишҳои баланд либоси миллии худро доштем. махсусан
ҷавондухтарон ва бонувоне ки дар коргоҳҳое ки вориди кор мегарданд, онҳо худ ташвиқу тарғибгари либосҳои миллӣ мебошанд. ҳангоме ки дар кӯча қадам мезананд ё ин ки вориди корхона мегарданд, ба наслҳои оянда таъсири хешро мерасонанд. чунки ҳар як либосе ки бо тарзи духти худ омода мегардад, бояд аз ҷиҳати тарбиявӣ низ дар он инъикос ёфта бошад. чунки ҳаёи шарми тоҷикона нисбати дигар қавм миллатҳо дар мо бояд дида шавад. бонуи тоҷик бо ана ҳамон либоси миллии хеш фарқияти калони худро дар байни дигар қавм миллатҳо дошта бошад. аз сарчашмаҳо аён аст ки тоҷикон ҳамчун миллати саноатӣ, шаҳрдор ва эҷодкор дар офариниши мероси бузурги тамаддуни башарият саҳми босазо гузоштаанд. халқи тоҷик чун кошиф ва ихтироъкори абрешим, матоъҳои абрешимӣ, аз ҷумла атласи оламшумул дар ақсои олам шӯҳратёр гаштааст. ҳанӯз аз замонҳои қадим матоъҳои атласу атлас қимати баланд доштанду шоҳону сарватмандон ба ҳомиёну сарлашкарони худ ба нишони иззату икром пироҳанҳои зарбофти аз ҳамин матоъ омодашударо тақдим менамуданд. яъне либоси миллии тоҷикон аз азал арзиши баланд дошту таваҷҷӯҳи оламиён ба офариниши ин зебоиҳо ки рангорангиро дар худ таҷассум мекунад зиёд буд. таърих гувоҳ аст ки мисол роҳи абрешим буд ва либосҳои мо харидорони зиёд дошт дар хориҷи кишвар ва таваҷҷӯҳи зиёд доштанд. ва ҳаминро илова кардан мумкин аст ки хуб мебуд ки вобаста ба талаботи замон тарроҳон яъне дар намуди замонавӣ яъне онҳоро омода созанд, либосҳоро аз матоъҳои миллӣ ва ба бонувону гулдухтарони мо пешниҳод намоянд. ин бисёр як кори хуб мебуд. анамун иқдомҳои наҷибонаи пешвои муаззами миллат буд ки маблағи грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2024 аз 2.5 миллион сомонӣ ба 5 миллион сомонӣ расонида шуд ва теъдоди лоиҳаҳо аз 80 лоиҳа ба 120 лоиҳа расонида шуд ки имрӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳои дурдаст аллакай корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ роҳандозӣ гардида истоданд. либосҳои худмон медӯзем, ҳамиёра матоъро мехарем, пора мекунем, баъд ручка қати қалам мезанем, пилаш ҳозир бозор. солҳои пеш мо пилара мехаридем, дар дег медохтем, уро тов медодем, ранг мекардем, ҳамин қадар қимат буд. ҳозир барои мо ҳамин қадар осон шуда ки бозорҳо ҳама пури пила шуда. тамом ин намудаш ҳаст. миёрем ҳалқае ки сӯзанда пулуш мекунем, духтан мегирем. барои мо бисёр осон шуда ин чизо. ҳар як зан ба худ бо як тарроҳ дорад, як дузанда дорад. мо як либосеро имрӯз бояд интихоб кунем ки ба рӯи мо, ба симои мо, ба қаду басти мо зебанда бошад. барои ҳаминам манам дар қатори дигар занону модарон яъне тарроҳи хидмат, дузандаи хидмат дорам ва имрӯз миннатдорӣ мекунам ки либосҳои маро бисёр шинаму зебо хос барои худам медӯзам. бо ҳар як тарроҳе ки онро дизайни худро дар либос мегузорад, яъне ки пешниҳоди мизоҷ мегардонад, ҳар як сол, ҳар як мавсим тарғибу ташвиқи худро дорад. яъне ки вақте ки либоси атласро ё адрас ба бар кард, ҳатман дар ин либос як нақшу нигор дида мешавад, ё тариқи сӯзанӣ ё тариқи муҳрадозӣ, як нақшу нигоре ки аз нигони мо боқӣ мондааст инъикос мегардад. вақте ки ҳар як меҳмон аз тоҷикистон бурун мешавад, мо мардуми тоҷик кӯшиш мекунем ки заррае ҳам бошад як тӯҳфае аз тоҷикистон ба давлати худ барад. як тоқи чоргулае ки мо дорем, манамун сумкачаҳои майдае ки духтарои мо онро омода мекунанд, бисёр ҳам корҳои дастии хубе ҳастанд. боиси ифтихор аст мо метавонем инҳоро ба мардуми ки аз хориҷ, меҳмононе ки ба тоҷикистон вуруд мешаванд, ба онҳо тӯҳфа кунем. чун мо либоси миллиро ба бар менамоем, пеш аз ҳама моро эҳсоси фаромандӣ, ватандориву худшиносӣ ва ниҳоят эҳсоси нигоҳ доштани ҳуввияти миллӣ фаро мегирад. зеро зан модари тоҷик метавонад бо пӯшидани духтҳои гуногуни либоси миллӣ дар баробари мардон масъулияти гаронеро низ бар дӯш дошта бошад. зеро либоси миллӣ ҳамчун рукни асосии фарҳанги миллат шинохта шуда, воситаи муҳими муаррифии миллат эътироф шудааст, андеша доранд бонувон.
شخصا من میخواهم که لباس ملی خود رو در دیگر دولت ها معرفی کنم. وقتی که به سفر می رویم البته لباس ملی رو به بر میکنیم و دیگر دولت و خلقیت ها چیزی که بسیار هستند در خارجه نظر میکنند و یا اینکه در بازارها اگر رویم البته میگویند که شما تاجیک هستید. من با افتخار میگویم که من تاجیکم، از تاجیکستان هستم، از دوشنبه سرسبز خرم هستم. هر جا که سفر کردم چکن رو بر کردم، با کرته چکنم سیر بحر رو بر کردم و زنان و بانوان دیگر دولت ها با هوس به چکن ما می نگریستند و باور نمی کردند که این نقش زنی دست مادر تاجیک است و باور نمی کردند که این را با دست ما می دوزیم و من با آنها با سخن با گلها نشان می دادم که این زیبایی طبیعت تاجیکستانی من است. من از تاجیکستان هستم. این گلی که شما میبینید در وطن من میروید، این زیبایی تاجیکستانی من است و این ستاره و مهتابی میبینید، این ستاره و مهتاب تاجیکستانی من است و من فقط تاجیکانه حرف میزدم و آنها ما را میفهمیدند، زیرا ما زیبایی تاجیکستانی خود را در لباس خود، در کرته های خود به مردم دیگر نشان میدیدیم. چندین مراتبه مشاهده کردم که با یک نگاه دیگر، با یک مثلا توجه مخصوص به لباس ما می‌نگرند، حتی رسم میگیرند، حتی بعضیشان آمده میپرسند که این را در کجا دوختین، این چه خیلی هنر باشد. این از آن شهادت میدهد که لباس ملی ما البته لباس عادی نیست. این یک لباسی هست که میتواند چهره زن تاجیک را باز هم در جهان معرفی نماید. برای پاس داشتن لباس ملی هر یک شهروند یعنی سهمگزار باشد و این شروع از خانواده و در گرد و اطراف ما باید بی‌طرف نباشیم و باید که این ارزش‌های خود را، این رکن‌های بلندی فرهنگی را پاس داریم و این یکی از نشانه‌های معرفی ملت تاجیک در سطح بین المللی است. منبع لباس تاجیکانه از اویله آغاز می‌یابد، چون که تربیتگری هر یک نسل نورس این خود مادر است. در داخل خانه اگر مادر اولا خود باید نمونه باشد، چون که هر یک فرزند با مادر خویش تقلید می نماید. در دبستان مثال در مکتب باشد با آموزگار خویش، یعنی که هر یک لباسی که به بر میکنیم باید جهت تربیوی خویش را داشته باشد. خشتی اول گرنیهد معمار کج تا به آخر می رود دیوار کج و تعلیم و تربیه در خانواده محض از آن همون دامان مادر از خانواده آغاز می گردد و در برابر این هر یکی ما رو ضرور است مادران را که پیش از همه باید به آن همون لباس پوشی فرزندانمون برای اتیکا استتیکای هر یک نفر جوان دختر امروز خواه جوان دختر و خواه جوان پسر باید که اعتباری جدی دهیم که امروز فرزند من چگونه لباس می پوشد با کوچه می براید. خوش است که سالهای صاحب استقلال بانوان شهر و نواحی کشور لباسهای شیرین و زیبا و آراسته ملی به بر دارند. همه این پیشرفت بی‌سابقه در طرز لباسپوشی ملی توسط دستگیری و غمخوری‌های حکومت مملکت در مسئله بلند برداشتن مقام و منزلت بانوان به دست آمده است. باید گفت که اقدام تاجیکانه می‌پوشیم همساله از جانب کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عملی شده از ماه مارس تا ماه می ادامه می‌یابد. محض مقام و منزلت لباس پوشی و احیای هنرهای مردمی در زمان سایه استقلالی احیا گردیدند. شروع از آن همان با اعلان گردیدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی بود که تمام آن هنرهای ملی و مردمی ما که قریب از بین رفته بودند از نو احیا گردیدند، از نو رشد یافتند و این است که اقدام‌های نجیبانه پیشوای معظم ملت بود که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از سال 2006 این جانب گرانت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در نزد کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شد که همه ساله برای مخصوص برای زنان و بانوان دهات‌های دوردست مبلغ‌های گرانتی جدا کرده شد برای رشد هنرهای مردمی، برای احیای عنعنه‌های ملی. فستیوال آزمون صدرنگ چکن که از جانب وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان دایر کرده می شود
он низ барои боз ҳам таваҷҷӯҳи занону бонувонро ба либосҳои миллӣ, яъне ба арзишҳои баланди миллӣ ҷалб намудан, яъне мусоидат мекунад. Ин ҳам як воситаест, ки занону духтарони мо яъне бештар ба либосҳои аз чакан, аз атласу адрас яъне таваҷҷӯҳ пайдо мекунанд. ҳар гоҳе ки зани тоҷик либоси духтари моро мепӯшад, мо ифтихор мекунем. ман намехоҳам ки занону духтарони тоҷик бегонапараст бошанд, зеро ки ин бегонапарастӣ як дард аст, як доғи рӯз аст. мо бояд тоҷик ҳастем ва бояд тоҷикона пӯшем. воқеан вақте сухан аз либоси миллӣ меравад, ҳатман пеши назар симои модари тоҷик бо сару либоси хоса аз қабили атласу адрас, чакану гулдӯзӣ, алочаву шоҳӣ падидор мегардад. ҳама ин зебогиҳо ба усну ҷамоли бонуи тоҷик зиннати дигар мебахшад ва либоси миллӣ мо маҳз бо ҳамин рангу ҷило дар ҷаҳон маърифӣ гардидааст. зеро дар ин офаридаҳо андешаҳои амиқи фалсафӣ як миллати таърихи 6-7 ҳазор сола дошта бостоб мегардад. аз қадим яъне модарони мо як намуд румолҳои сафеде доштанд, ки яъне аз бар мекарданд ва чӣ гуна зебогӣ дошт ва зебандаи зани тоҷик буд ва бештар аз матои рангаш сафед истифода мебурданд. ин қариб дар ҳама минтақаҳои Тоҷикистон яъне истифода бурда мешуд ва хуб аст ки яъне ин анъанаро боз рӯи кор оранд, давом диҳанд ва ин албатта ҳаст, ҷорӣ ҳаст, лекин боз ба ҷавонон мо муроҷиат карда мегӯем, ки ин анъанаро боз ҳам яъне вусъат диҳанд. анамин тарзи румоле ки ман имрӯз бастам, модарони мо, бибиҳои мо ҳанамин хел румол мебастанд. бо ҳамин румол меҳмон пешвоз мегирифтанд. бо ҳамин тарзи румолбандиву либоси оддии тоҷиконаи худ ба меҳмонӣ сафар мекарданд ва як ифтихор мекарданд аз либоси миллии худ. ва ман имрӯз ҳам ин либоси миллиро аз аҷдодони худ ки ба ман мерос мондааст мехоҳам дар ҳамаи чорабиниҳо ман ҳамин хел либос мепӯшам, ҳамин хел румол мебандам, то дигарон бинанд ки мо тоҷик ҳастем, тоҷики тоҷдор ҳастем, тоҷике ҳастем ки суннату тамаддуни худро дорем ва бояд ифтихор аз ин фарҳангу миллату нажоди худ кунем. дар он чакание ки ё сарандозе ки дар либоси арӯс дида мешавад, ҳатман гулҳо ё рамзҳои баргҳое ки инъикос мегардад барои ояндаи он ҷавонзан далолат медиҳад, ки яъне ки он рангҳои сабзе ки бештар истифода мебарад дар он оила, сабзиш яъне ки насл овардан, яъне ки гулҳои сурху анорӣ ино ки истифода бурда мешавад, яъне ки сари сурху яъне дар он хона офтобе ки ҳаста мисол инъикос мегардад бо рангҳои гуногуни ҷилвадор. ҳар яки инҳо ба худ рамзи хоси худро дорад, ки дар он бонувон бо як маҳорату бо як салиқае ки аз ҷониби худ яъне ки идеяҳои худро сохта мекашанд, яъне ки нақошӣ мекунанду медӯзанд. аз қадим буд ки хонаи арӯсро бо манамон дастпокунакҳои ки расму оинҳои нақшунигори мардуми миллӣ, мардуми тоҷикро таҷассум мекунад, бо як рӯи курпа мепечондагӣ лавозимотҳо буд, ки мо ҳамчун чодар ӯро истифода мебурдем, ки нақшунигори миллиро дар бар мегирифт, хонаи арӯсро ором медоданд. ва бубинед ки чӣ қадар як зебу зиннати дигареро ба бар мекунад вақте ки арӯси тоҷик, духтари тоҷик либоси миллиро ба бар кунад. арҷгузорӣ ба ин офариниши ҳунарӣ ва ба арсаи байналмилалӣ баровардани он маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ имкон пайдо кардем то ҷаҳониёнро бо як силсила офаридаҳои пурарзиши миллии худ ки моҳияти умумии инсонӣ доранд ошно созем.